Бародаро, ғуноҷини якумзой чорнапёстраи тозай, чиста заводской калговай бародаро. Ғуноҷини якумзои калгов 15 литр шир дорад бародаро. Нашод аҳлию осонҷӯшию хӯрдану саломатӣ ба ҳама тараф гарантия дорад. Ин се рӯз шуд гусалакуниша, айбуқҳои сементали қирғизӣ рафтагиай, гусалачаи тоза буралааки фасон кардагиай, гусалаи ғуноҷинчаи аҷоибот дорад. Нашод аҳлию осонҷӯшита гав надорем, ҳозир ҷӯшиданошам нишон метиҳем бародаро. Ин чор чӯчи фасон дорад, якхела синаҳои оббод дорад. Ин румади синаҳошай бародаро. Синаҳошай бародаро. Ҳозир қафоҳои синашам нишон медиҳем. Ин синаи яквақташай бародаро. Ина ғуноҷини чорнапёстр мегӯям бародар. Касе да маъқул бошад занг занем, муомила мекунем бародар. Бародаро, ғуноҷини дуюмзой чорнапёстраи тозаай, дуюм гусалашай алайи фермагии тозаай бародаро. Дуюм гусалаша нав зоидагиай, ина ин гусалачаи чорнапёстраи фасонак зоидагиай. Зоидагиш 4 рӯза мешавад бародаро. 4 рӯза гусалачаи ғуноҷинча зоидагиай. 13 литр беғайр аз гусала ҷӯшидесем бародаро. Иншоаллоҳ одами хушрӯ тарбият мекунад, 15 литр шир мегирад бародаро. 13 литр шир ба гарантиша бародаро. Нашод саломативу аҳливу осонҷӯшиву хӯрдан саломатиша гап нестай. Хушрӯ тамошо кунем бародаро. Ҳозир ҷӯшиданошам мебине, як кӯдак меҷӯшаша бародаро, як кӯдак меҷӯшаша. Як гусалача биёрем ҷӯше. На я айқафҳои сина бародаро. Чор чочи хушрӯи осонҷӯш дорад. На ин гусалачаша маҳкиданои гусалачаш бародаро. Гирен гусалаша. На осонҷӯшаи ранги фонтан мебурояд. Чор чочи беҳад осонҷӯш дорад. Кида маъқул бошад бародаро занг зане иншоаллоҳ. Бародаро, ғуноҷини дуюмзой, ғуноҷини дуюмзои алайи қирғизиай бародаро. Зардалааки қирғизиай, гусалаш буқачаай. Зоидагиш 4 рӯз шудагиай бародаро. Гусалачаи буқача зоидагиай, конкретни буқачаи зотичаи мешидагиай. Тамошо кунем бародаро. Беғайр аз гусалаш 10 литр шир ҷӯшидестем. 10 литр шир ба гарантиша бародаро. Иншоаллоҳ 10 литр ба ҳазур мегирем. Одами хушрӯ тарбият мекунад, ба ҳазур 10 литр шир мегирад бародаро. Дуюмзой ғуноҷинаки фасони аҳлаки нағзай бародаро. Як гусалача макуне, улум куне. Ин чор чочи осонҷӯш дорад. Айқафҳои синааш бинед бародаро. Ҳозир ҷӯшиданоша мебинед. Як гудак ҷӯшида бонӣ кара метавонад гирен гусалаша. Ин буромадани шириш бародаро осонҷӯшакай. Хушрӯ тамошо кунем бародаро. Кида маъқул бошад занг зане, иншоаллоҳ муомила мекунем. На ин буқачашай бародаро. Буқачаи беҳад ва қувватаки фасонак зоидагиай. Бародаро, гусалачаи чорнапёстр, буқачаи чорнапёстр бародаро. Тоза чорнапёстрай, номери 1. 4та тайлоқи хуб дорем бародаро. Хушрӯ тамошо кунед. Касе да маъқул бошад занг зане, иншоаллоҳ муомила карда метиҳем бародаро. Инаиш номери 2 бародаро. Номери дуяй. Иш ҳам буқачаай, бародаро. Анаваиш тоза сементалай, бародаро. Наиш тоза сементалай, буқачаи зурай. Шу тамошо кунем, қафош паҳни мол мешдагия. Иш тоза сементалай. Номери се, бародар. Инаиш номери чора. Иш буқачаи қирғизиай, айзотҳои қирғизай. Очаш гови қирғизӣ буд, бародаро. Хушрӯ тамошо кунем, бародаро, чор буқачаи фурӯшӣ. Касе да